Салом, духтарам, ки хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сиҳату саломат ҳастед. Духтаро нигоҳ кунед, имороти ҳама ҷоша оро додагиян барои 51-солагии иморот. Ҳама ҷода байрақҳошону ҳамахел кашол карда оро додагиян. Мактаби кӯдакодам дарсо то саатҳои 10:30 шидесай барои ҳамин идшон. Духтаро хеле ки ман шумода ваъда додагӣ будам имрӯз дар бораи документатсия дар иморот ва маълумотҳое ки мо гирифтем, маълумотҳое ки мо худмон ҳозир медонем дар бораи ҳамин иморот, зиндагӣ дар иморот. Имрӯз ман мехоҳам ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода, маълумоте ки медонам ҳамна ба шумо бирасонам. аввалин нуқтае ки ман мехоҳам ба шумо бирасонам ин мебошад ки худмон шаҳрвандои Тоҷикистон барои омадан ба иморот виза дар кора бевиза муяҷа дарах наметиҳанд. Ҳамуда шумо духтаро визаи якмоҳа нагирену якбора визаи 3 моҳа бигирен, визаи туристии 3 моҳа бигирен, барое ки корои шумо дарбуд намешаванд ва дар ин муддат шумо метавонед ки бинед ки шумо дар инҷа метавонед истода ё ки не. Мо омадем визаи якмоҳа кати мо фикр кардем ки дарав коромон ҳал мешава, вале ихе набудай. Беҳад документатсия тул мекашада инҷа. Мо визаи якмоҳа кати омадем, вале визаҳомона ҳамин Дубайда продлит карданда маблағи калон кати мо продлит кардем. Агар ки берун ай хориҷа бошӣ, берун ай ҳамин иморот бошӣ, виза мисол 100-100 чанд долларда мегирӣ. Агар вақти худи ҳамин иморотда бошӣ, аллакай 2 баробар зиёд метӣ. Ҳар як одамда мо 300 чанд долларӣ додем барои як виза, продлит кардани визаҳомон. Плюс бо мо аввал визамон гузашт, рӯзаш мо аз ёдмон биромад, штраф споридем. Рӯзи аввал намедонам 200 дирҳамӣ буд, чихе буд сари ҳар як одам, баъдаш бо 100 чанд дирҳамии дига зиёдтӣ мешуд. Ҳамин маблағҳош хушу дар ёдам нестай, вале ҳамихел тахмин карда гуфта метавонам ки ҳамихел маблағҳо месупорен. Барои ҳамин пеш аз оне ки шумо ба иморат омаданиен, мақсади шумо зиндагӣ кардан, кору фаъолият карданай, шумо якбора визаи 3 моҳа кати биёед, то ин ки штраф ва барои продлит кардани визатон суми зиёдатӣ наспорен. Масъалаи асосии дигаре ки бояд шумо пеш аз омадантон фикрша кунед, ин документи кӯдако мебошад. Агар ки кӯдакҳои шумо ба боғча мерафтагӣ бошанд ё ин ки мактабхон бошанд, ин документҳо ба шумо тааллуқ дорад. Масалан, кӯдакҳои шумо ҳоли хурд бошанд ва ё ин ки шумо ба боғча намебурдагӣ бошеншон, метавонед ки ин документҳоя накунед шумо духтаро. Шумо бояд шаҳодатномаҳои таваллуди кӯдакоя, хати загси худтона бурда дар ҳамин муассисаҳое ки тарҷума мекунанд документҳоя бо забони арабӣ ва англисӣ тарҷума карда, нотариусда печать монда, баъд ҳамия бурда дар вазорати корҳои хориҷии худмон тасдиқ кунед. Мо фикр кардем ки ҳамин документи кӯдакоя дар ҳаминҷа мешавад тарҷума карда ва тасдиқ карда дар ҳамин консулгарии худмон, вале ин хел набудай. Мо ё бояд ба хориҷа мерафтем, яке аз волидайн, ман ё шавҳарам, ё ин ки ваколатнома медодем ҳамон одамеда ки корои моя дар Тоҷикистон пеш бара. Мо ваколатномамона ба ҳеварам додем, ба бародари шавҳарам ариза навистем ва ё аз унҷа паспортшонароӣ кардан копияша. Мо дар инҷа ҳамаша дуруст карда ба фикрам $80 додем барои ҳамин ваколатномая тасдиқ карданшон. ҳамин маблағҳош хушу дар ёдам нест, лекин ҳамун консулгарида рӯйхати ҳамин маблағҳо ҳастай духтаро. Метавонед ки ай ҳамҷа дида мисол ҳамун сума супорен. баъде ки ваколатномая гирифтем, кати ҳамин шаҳодатномаҳои аслӣ ва хати загсмон ҳамаша якҷоя ба тавассути самолёт роӣ кардем, одаме ки Тоҷикистон мерафт. Ва бародари шавҳарам ҳамин документҳоя тарҷума карда, печатоша монда, ҳамаша бо обратна Дубай роӣ кардан. баъде ки документҳо аз Тоҷикистон омад, консулгарӣ бурдем, ҳамаи ина бо ва ё тасдиқ кардан ки ҳамин дар ҳақиқат тарҷумаш дурустай гуфта ва 188 дирҳамӣ сари ҳар як документ додем, 3 шаҳодатнома ва хати загсмон. Барои тасдиқи ҳамино мо ҳар якташда 188 дирҳамӣ супоридем. Инам рӯйхаташ дар ҳамҷа ҳастай духтаро, қонунияи ин документҳо духтаро барои чӣ даркоранд? Барои дохил кардани кӯдакотон барои садику мактаб ва барои айдӣ гирифтан, яъне резидентсия, ҳамун иқомае ки кӯдакотон метавонанд дар ҳамин иморот дар муддати 3 сол, пеш 3 сол буд, ҳозир 2 сола кардан. Шавҳари ман гирифтанд 3 сола, вале моҳо 2 сола мегирем, барое ки бо қонуншон иваз шуда дар давоми ҳамин документатсия ҳамина тағйир додан барои мо иқомаҳои 2 сола шид. боз як чизи дигара гуфтанием ки шавҳари ман компания кушодан ва барои ба моҳо иқома гирифтаншон бояд ки давлатда депозит супоранд.
мо депозит споридем, баъде ки иқомаҳо тамом мешаванд, мо метавонем ки вай депозитомона бигирем, яъне ки иқомаҳоям фарқ мекунанд. Мешавад ки ба депозит боша ва мешавад ки бе депозит. аз они мо депозит кардем барои он ки шавҳари ман компания доранд дар инҷа. бонувон ва хоҳарони азизе ки кор кардан мехоҳед, шуморо хоҳарамон Дилором ба кор даъват месозад. шумо метавонед ки дар гармову сармои ҳаво аз хонаатон берун баромада соҳиби маблағи хуб ва тоҳфаҳои беҳтарин гардед. ба хоҳарамон Дилором дар тамос шуда тамоми маълумотҳоро аз он кас пурсон шавед. хоҳарамон шуморо бепул регистратсия карда тамоми нозикиҳои корро ба шумо мефаҳмонанд. чӣ хеле ки медонем бисёриҳо аллакай дар Фаберлик кор карда муваффақ шудаанд. пас шумо низ бетараф набуда ба хоҳарамон ки рақамҳояш дар рӯи экран аст дар тамос шуда бо Фаберлик кор кунед. хатогии дигаре ки мо кардем, мо омадем духтаро гостиницада истодем. гостиницада чӣ хеле ки медонед дар Дубай беҳад пули калон меравад. мода барои ӯ хонаи аренда надоданд ки мо айдӣ надоштем, вале роҳуш будай духтаро мо ия бад фаҳмидем. будай ҳамхалин хонаҳое ки мисол бе айдиам медодиянд дар муддати кӯтоҳ, масалан 1 моҳ 2 моҳ. агар ки шумо омаден даррав хона аренда бигирен, барое ки зиндагӣ кардан дар меҳмонхона дар гостиница пули калон меравад. плюс шумо масалан либосотона шута наметонен, хӯрок пухта наметонен. хай ҳамин зиндагӣ дар гостиница ҳама медона. мисол ранги турист рафтӣ 1 ҳафта 2 ҳафта мешавад дар гостиница зиндагӣ кардан, хел 1 моҳ 2 моҳ зиндагӣ кардан пули беҳад калон меравад. барои ҳамин духтаро аввал хонаи аренда бигирен, гостиницада наистен. хонаи аренда ки гирифтен ин шумода плюс мешавад, барое ки шумо фақат барои хона месупорен. шумо хӯрок пухта хитон мехӯрен дар ҳамон хона. мисол хонае бигирен ки ба ҳама чизу чорааш боша, ба ҳама чизу чорааш камтар қиматтаракай нархаш, лекин ай оне ки дар гостиница сум метиҳен и ба ҳар ҳол арзонтар меғалта духтаро. ё метонен бо ягон резиденте ки шиностонай дар ҳамин иморот тоҷикои хидмон бо ҳамон айдии ҳамон хонаи аренда бигирен. ихелам метонанд ва ёда шумо хонашона аренда додан. мо чӣ хатогӣ кардем духтаро? мо вақте ки дар гостиница зиндагӣ кардем бо хона кофтем, мо як хонае дидем, мода маъқул шид, уҷода залог супоридем 2000 дирҳам. 2000 дирҳамаш қариб ки $600 мешавад духтаро. вай мода нагуфта ки шумо бе резиденция наметонен хонаи аренда гирифта. пули моя залог гирифт, корои мо тӯл кашид, документатсияи мо тӯл кашид, вай обратно пула мода надод. барои ҳамин пеш аз оне ки сум месупорен духтаро ягон ҷуда залог метиҳанд, нағз фикр карда бад тиҳанд, барое ки иё возврат залога ҳеҷ вақт наметиҳанд. боз як масъалаи асосие ки шумо метавонед дар инҷа дастгирӣ кунад, ин аренда гирифтани мошин мебошад духтаро. вақте ки шумо бо визаи туристӣ мебиёен, шумо ҳамроҳи худ шаҳодатномаи ронандагии Тоҷикистона бигирен. шаҳодатномаи ронандагии Тоҷикистон кати шумо метавонед ки дар инҷа мошин ҳай кунен, мошин ронен, танҳо то он вақте ки шумо бо визаен. агар ки шумо резидент шиден, шумо айдӣ гирифтен, автоматӣ ҳуқуқи ҳай кардани мошин дар иморота гум мекунен. ва ҳамина бояд бигӯм ки танҳо баъде ки шумо резидент шиден, айдӣ гирифтен, шумо баъд метавонед бирен шаҳодат барои гирифтани шаҳодатномаи ронандагӣ дар иморота баъд бихонен. то он даме ки шумо турист ҳастен, шумо ҳақ надорен ки рафта барои шаҳодатномаи ронандагӣ дар иморот бихонен. ба фикрам 6 моҳ зиёд мехонӣ, баъд бо тестошона месупорӣ, экзаменошона месупорӣ, баъд шаҳодатномаи ронандагӣ метиҳанд шумо да. шавҳари ман собиқаи ронандагӣ 15-16 сола доштанд. барои ҳамун шавҳари ман 6 моҳ нахондан, фақат 4-5 рӯз рафта дарсошона тест дар як рӯз 7-8 дарса хонда, дар муддати ҳамин 2 ҳафта дарсошона полностью тамом кардан. баъд имтиҳон супоридан. имтиҳон мисол имтиҳон барои парковка месупоранд, имтиҳон барои роҳ да ҳай кардана месупоранд, автомагистрал. хай имтиҳонош зиёдай. ҳамина гуфтаним духтаро ки беҳад сум мекананд ино. шавҳари ман 15-16 сола собиқаи ронандагӣ доранд, вале ҳамин хел аз шавҳари ман сум карданд ки ино новобаста аз оне ки шумо метавонед мошина ҳай карда бо ягон баҳона шумо ай ҳамин имтиҳоношон меғалтонанд. барои ҳамин нигоҳ кунед, агар ки шумо да ҳамин дар кор боша шаҳодатномаи ҳамин иморот, шумо метавонед ки рафта хонед, ё ин ки метавонед ба ҳамин
визаи туристии худтон гаштан гирену ба ҳамун шаҳодатномае ки ай Тоҷикистон дорен ба ҳамун шаҳодатноматон мошина ронен, барое ки беҳад суми калон мекананд духтаро. Касе ки бода ҳамин иморат боша ҳамун одам медона. Ин аз он нест ки мисол шумо хуб наметонен ронда мошина ё ягон қонуну қоидаша намедонен. Не, ихе несте духтаро. По-любому ягон баҳона кофта ай шумо сум мегиранд. ҳаминаш аҷибае ки вақте ки шумо бо визаи туристӣ омадагиен шумо метонен ки мошина бо ҳамон праваи худтон бо ҳамон шаҳодатномаи давлати худтон ҳай кунен. Вақте ки шумо иқома гирифтен автоматик вай шаҳодатномаи шумо дар иҷа дига ба кор намерава. Шумо бояд ки хонда бо шаҳодатномаи иморотӣ баъд мошина ронен. боз як чизи дигара гуфтанием ки шавҳари ман дар иҷа компанияи аренда доранд, мошина аренда метиҳанд. шумо метавонед ки беташвиш омада ай шавҳари ман мошин гирен ва дар иморот мошин ронен. шумо я бо ин кас дастгирӣ мекунанд, бемалол метавонед ки омада аз шавҳари ман мошин гирен. дар иҷа нархи такси беҳад гаронай, як қадам раҳ мебаранд, хело пулта мекунанд. барои ҳамун шумо да беҳтарае ки омада иморотда мошин аренда бигирен, барое ки пиёда гашта намешава. иморотда ҳаво беҳад гармай, хай ҳозир салқин шидесай, лекин вақтҳои гармида фақат бояд ба мошин бигардӣ. мошине ки аренда гирифтен барои шумо хеле фоидаовар мешавад, барое ки таксида пули калон намесупуред. пеш аз оне ки омаданиен ба иморот, духтаро шумо оилавӣ биёен, ҳатман кӯдакотонам ҳамроҳи худтон биёрен. барое ки будан духтарое ки дар комментария нависаанд ки апа ҳоли аввал шавҳартон мерафт, масалан кор, ҷой, хона ҳамаша ҳал мекард, ба шумо якати кӯдакотон меовард, барое ки азоб мекашен. гуфта ҳо азоб мекашӣ, лекин вақте ки шумо бекӯдак мебиёен, мисол шумо намедонед ки кӯдаки шумо дар иҷа истода метавона ё не, ҷоу маконтона интихоб карданда ҳатман бояд бо кӯдакотон маслиҳат кунед, барое ки дар ин хона шумо оилавӣ зиндагӣ мекунед, ҳамроҳи кӯдакҳо зиндагӣ мекунед. вақте ки кӯдактон хирсанд нест, шумо дар иҷа дига намефора. моям омадем ҳамроҳи кӯдакомон. кӯдакода аввал маъқул буд, аввал камтар форидшон, баъд вақте ки истодан гирифтан муддати зиёд гузашт, ино дигар ҳозир тамоман намехоҳанд дар иҷа истодан, фақат Тоҷикистон меган. мефаҳмам биби бобоҳошона ёд мекунанд, хешошона ёд мекунанд, ёру рафиқошона ёд мекунанд. чӣ хеле ки мо худмон натонистесем дар иҷа истода духтаро. барои ҳамун нағз фикр кунен, пеш аз оне ки ба дигар давлат кӯчиданӣ мешавен, нағз фикр кунен ки оё шумо тоқати дурӣ аз ватани худ, тоқати дурӣ аз падару модари худа метонен ё не, баъд метонен ки ба хориҷа равен духтаро. духтаро дар бораи харидани хона мехоҳам камтар сухан гӯям. барои харидани хона бояд ки шумо шот дошта бошен, шоти банкии иморотӣ дошта бошен. вақте ки шумо ҷои кор дорен, шумода ҳатман шоти банкӣ мекушоянд, шоти банкии худшона мекушоянд. бо ҳамун шот баъд шумо метавонед ки хонаи худтона бихарен тавассути кредит ё ин ки пурра, метавонед ки ба ҳамун шоттон хонае бихарен. иморотда ғайр аз пули хона бо ҳар сол чарҷ сервис месупорен. барои охрана агар домтон бассейн дошта боша, пули бассейн, спортзал ки аксар домҳои нав доранд, ҳаминода чарҷ сервис дохил мешавад. масалан барои мусору дигару дигар чизош ҳамида чарҷ сервисай ки охрана 24 соат дар ҳамун якум этаж мешина, бегонаҳоя роҳ наметиҳад ромаданда. дом полностью камера катияй, ҳама ҷошта камера ҳастай. иҷа яке аз давлатҳои бехатартаринай. мо буд рӯзе ки пакетомона гум кардем дар мол, аёдмон биромад, мо пагаш рафтем, ҳамун пакетомона тавассути ҳамун охранаҳошон ёфтем. ягон чизи мои айдаринаш дизидагӣ набуданд. бо ҳар моҳ пули обу света хай алоҳида месупорем. боз як чизи дигар духтаро ки агар ки шумо иқома дошта бошен, симкартае мегирен ки барои шумо интернет арзонай, минуташ арзонай. вақте ки шумо резидент нестен, симкарта мехарен, тез тез интернеттон тамом мешавад ва бо маблағи калон интернеттона пур мекунен, минут мехарен. иҷада бе интернет гашта намешава. мисол ҳама коротон интернетияй, раҳоя мисол аз ёд намедонен, локейшн кати мегарден. барои ҳамун интернет беҳад зарурӣ чизае дар иҷа. духтаро мехоҳам дар бораи штрафошон бо гап занам. раҳои иҷада вақте ки мошина парковка мекунем, раҳода хати парковка кашидагиай, мисол ай ним соат сар мешава, 2 дирам, гоҳ ҷода 4 дирам, баъзе ҷода ай 5 дирҳам, ҳамхали худаш ҳамҷода навистагия ки чанд дирҳамай пули парковка. вақте ки шумо оварден мошинтона монден, пули парковка аёдтон биромад, шумо метавонед ки 10 минут мошинтона монен, дар ҳамҷа ҳақ дорен.
аз 10 минут зиёд кишид автоматӣ мебиён ҷарима мекунанд шумоя аз 150 дирҳам боло. Барои ҳамин эҳтиёт шавед духтаро, вақте ки мошина дар парковкаҳо мемонед, ҳатман маблағша бисупорен. Раҳо шонда бо камераҳои мондагианд, ки барои светофора сирх гузаштан, барои скорости баланд, ҳамн скорости ки максимална ҳамо гузаштен, барои ҳамун ҷаримаҳои калон месупорен. Барои ҳамин раҳдам эҳтиёткорона ҳайд кардан дар кора хай и ҷаримаҳо ҳама давлатода ҳаст, лекин иҷода беҳад қиматай, асобина тарафҳои маринада то $30,000 ҷарима месупорӣ. Барои ҳамин эҳтиёткорона духтаро мошина ронен ва ба хатогиҳо роҳ надиҳен. ҳамин хеле будан духтаро маълумотҳое ки ман имрӯз хостам ба шумоҳо тиям. Иншоалло ки ба шумоҳо кӯмак кардам, ба саволҳои шумо ҷавоб додам. Умедворам духтаро ки шумо пеш аз оне ки ба хориҷа меравен, аввал нағз фикр мекунен. Ҳама гапҳое ки ман гуфтам, ҳама чизое ки аз сари мо гузашт, ман ҳамаҳои шумода нақл кардам, то ин ки шумо низ ба ҳамин хатогиҳо роҳ надода омада мисол зиндагии хуба ба сар барен. Раҳмати калон духтаро ки то охири видео тамошо карден. Агар видео ба шумо маъқул шудагӣ боша, лайк ва комментария нависен. То видеоҳои оянда, худоҳофиз.